Ассалом духтарако сазен нағзет ситораро бисёри бад ёд кардан, бисёри бад пурсидан. Ситора барои шумо ай Туркия анами хел ҷинсакҳои фасон оварда бинен, ҳам қалибосҳои хушро овардагиай. Марҳамат тамошо кунен то охира ҳамаша нишон метиҳем. Диден духтаро бисёр пурсидан, ҳама нағзайд бисёри бад салом расондан. Марама духтаро биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 8 дарвоза дуюм қатор ҷои ситора бинен чӣ хел ҷинсакҳои фасон овардагиай, ҳамаш борои нав. Мана ина як бор умумӣ када нишон тим, баъд бо ҷудогонаш мода ман навор гирифтан нишон метам. Ҳатман ира бинен, охи и болопӯшакоша бинен, и двойкачоша бинен, ҳамаи ҳамино бори нав дар ҷои ситора шумора ҳама интизорай бо нархҳои дастрасо. Марамат биёен духтаро хушругии ҷинсора бинен, турецки ҷинсои фасон омада ҷои ситорада. Ино чандан ситора? Ино 450 сомон. 450 сомон. Хушругиша диден духтаро, мана турецки ҷинсакҳои фасон. Фасон дар ҳақиқатам. Ай маникем будаги тугмадорша, 450 сомон духтаро. Марҳамат беҳад фасончан 450. Размерашон чӣ хелай? Размерашон ай 40 то размери 52 надорад. Размери турецки. 40 то 52? 52 тақрибан то 60 хидмона ҳастай тамошобино. Марҳамат ина дархост кунен, ситора дастафкатон мекуна ёки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 8 дарвоза дуюм қатор ҷои ситора бинен. Охи чӣ хушручан. Мана размеро ҳаст. Исол духтаро ҳама ҷинс гирифтестай, ҷинс мода шудагай. Ҳатман биёену гирен. Ина боз як модели фасони хушруви ҷинсовка бинен, чӣ хел хушру. Исол ҷинс мода мешавад чи бо нигоҳ кунед чӣ хел ҷинсои хушру бисёр омадаи духтаро. Марҳамат тоб мешавад. Ина марҳамат вишивка дора. Вайра бинен чӣ хел хушру вишивка дора. Аҷоиб. Ино чанд сомаяй вай пушча бинен бо чӣ хел хушру будай. Ино рости ҷинсои оригинали хушру ина меён. Ёра бо мо 800 сомон фурӯшем. Яки ма 650 сомон. Хушру духтарош диден 650 сомон ҷинсои оригинали турецки якм сортошан. Ина марҳамат ира мешава ки болопӯш бар ин пӯшен, мешава кирта бар ин пӯшен. Бовар кунед ку ҳам фасончай. Размерош то размери 60 дорад. Чӣ хел зур. То 60 хил мона мешава. Ай мада то ай 40 то размери 52 мешава. Ай 40 то 52 турки ҳастай духтаро то 6 ям хидмона дуруст мегира. Иам ам расветка ям ай дига моделай. И дига моделай рости акман метонам ки дар я навор 3-4 намуд ямира ҷойгир кунам. Иам хушруа моделаш. Иам 650 сомон. Иам 650 сомон духтаро ҷинсои 450 сомон ам дора ситора. Марҳамат иё 650 сомон. Марҳамат то 6 размер меёбен. Биёен аз пеш бинен боварӣ дору маъқултон мешава, барое ки боракҳои фасон бисёр овардаи ситора. Иш чанд сомаяй? Ишам хушруа. Ина и оригинал шай духтаро, ами бо паделка дора. Ина марҳамат касседа дар корай 650 сомон. Ина мучам ҳастай. Ана иш то размерои калони классический модель, то размерои калони ки хеле замако мепӯшам. Ҳамун ҳамуда. Ина марҳамат 650 сомон қад шабнеш қади хушруа. Касседа дар корай духтаро биёен пеш ситора. Ами ми 4 намуди ки аз нишон додастам 650 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор. Бозори Корвон тарафи Тилобозор тамошобинони азиз 8 дарвоза дуюм қатор ҷои ситора омада наметонен нависен худаш мода дастафка мекуна. Боз як модели фасонча духтаро нигоҳ кунен. Ҳамин намудои тонки ҷинсора моделои фасонша ситора овардаитона. Бинен чӣ хел хушрӯи се расветкаи, се расветкаи фасон дора. Капшонош снимающий. Мана марҳамат дар кортон боша. А и байрбари будая. Бале. Честой каваранинг мепӯшага, ам хеле мешинам. Турецки тозаан тамошобино. Турецки тоза ҳамашон чи боре ки дар ми дукон мебинед ҳамашон турцан. Марҳамат мешава болопӯш боре пӯшен меша кирта бар ин пӯшен. Ира ҳам тобистонда меша пӯшен духтаро, ҳам ҳози ами мепӯшен. Беҳад хушрӯ.
این رما ای بالای کتم پوشیدگیم با ای خچخ خودی پوشی چقدر خشو میشینه марҳамат ира бинен ина марҳамат ҷинси светли дора чёмни дора сери дора ҳамқа хушрӯчанд ки ай пеш размерои батал размерои 62 ра бигем туғри ва чӣ хенас тамошо бино размерои батал мепурсен ина ҷинсакои фасони хушрӯ дар ҷои стора омадай 550 550 сомон оригинал турецкий ҳамашон оригинал ё борои қиматам лекин ма кӯшиш мекунем ки ҳаминора айнақи бозори корвон бо 100 сомон дига ма арзон гуфтестам ина дидем духтаро як боракак биёен духтаракои азиз ай пеш бинен баъд метонен харидорӣ кунен не ки дар ҳақиқат ҳам фасонай хушрӯвай марамат маълумоти бештара бо аз ситора метонен пайдо кунен ё ки биёен бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 2 қатор ана модель нигоҳ кунен и хушрӯваи модели новинкаи стора беҳад зебидайта ё чамплиан ино 550 сомон ино ҳама абаёти Туркия 550 сомон тамошо бинани азиз болопӯшои фасони хушрӯ вишивкаи айнами остинош бадана ба қадаш ҳамаш вишивка омадагай беҳад хушрӯ ина цветоша бинен бо ина бинен духтаро тамошо бинани азиз ина расветкои беҳад фасонча дора 550 сомон то 60 бигем ай ҳамаи ёфта мешавад то 60 размер меёбем духтаро марамат ай 42 то 52 туркира дора то 60 хидмона дуруст мегира марҳамат материалаш аҷоиботай ҳозира мепӯшен тобистондаям тирамодаям ба ҳазур мепӯшен марамат бо биёен аз наздик як маротиба биненда маъқултон мешава манаи цвети пӯшидаги хидаш се цвет дорада се расветка дора ҳар се расветкош хушрӯви хадавояй марҳамат беҳад зебандай нигоҳ кунен чӣ хушрӯ метовавдам хулас рақамо ҳастай барои маълумоти бештар метонен сторода хидашда нависен ё ки биёен бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 2 қатор ҳами қаборои хушрӯ овардаи стораи турса нигоҳ кунен духтаро марҳамат ина бовар кунен ҳамаш навинкош фасонай ира бинен бисёриён ҳам хе болопӯшако мепурсидан беҳад сифаташ хушрӯвай ози дигари навор ман тамошо кунен навинка ҳастай бо фасона материалош аҷоибот марҳамат беҳад хушрӯ 550 сомонай дар ҳақиқат ҳам нигоҳ кунен охи стилни фасон хушрӯ хоҳем бери мен мепӯшен размеро то 60 ҳастан то 60 размер ҳастай марамат 550 сомон турецки болопӯши фасон расветкошда гап нест стилаш беҳтарин ай духтаро боварӣ дору маъқултон мешава хуб бо расветкоша намеген ҳамқа хушрӯ ай расветкош пишчамя бо нишонте мана марамат тамошобино каседа дар корай ҳатман пеши ситора биёен бозори корвон тарафи тиллобозор 8 дарвоза 2 қатор омада наметонен нависен дар ва как доставкатон мекунан ира бинен духтаро чӣ хебори новинкаи фасон омадаи хушрӯвай дар ҷои ситора тамошобино ина новинкаи фасони хушрӯ дар ҷои ситора духтаро ина марҳамат каседа дар корай чанд та расветкаш омадагиай чанд расветка дора то 60 размер дора бовар кунен то 60 размер дора марамад ина каседа дар кора 550 сомон болопӯшбаринам мешава табаринам мешава ина баҳорда тобистонда тирамода ба ҳазур мепӯшен се фаслаяй ина тамошобино хушрӯгиша бинен расветкоша нишонте ина цветоша бинен да духтаро сиёҳуш ҳастай диден чӣ хел фасонча будай ина ду цветаан нигоҳ кунен комбинированиян анаи цветаш ҳастай ана баъд бози бояд цвети дига дорам хушрӯван нигоҳ кунен да духтаро маъқултон мешава бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза 2 қатор ҷои стора ина цветча диден чӣ хел хушрӯ светли бисёро светлира наз мебинан марамат расветкои аҷоиб фасон бо иша бинен чӣ хел фасончае хулоса 550 сомона якта мегирен бовар кунен роҳат карда мепӯшен духтаро ана духтарако аксияи дери интизори шумо духтаро бисёр хоҳиш кардан ки боз ҳам ҳами кардиганора аксия эълон кунен марамат ҳамаи цветоша овардай бори нава аллакай стора аксия эълон кард чанд карден 300
300 سومون دخترا دیدن 600 سومون 300 سومونش دیگه با باور میکنم قسمتای خوش رو وردگی مرامت تماشا کننده معقولتون میشوه من مرامت دخترا کالتاترش درش همه هم نشسته این 300 سومونی بزرگ کاروان طرفی تیلو بزرگ هشتم دروازه دویم قطار جای استورا دخترا اومدن نمیتونن نویسن دستافکتون میکنن اینا ببینین چه خوش رو چانه در حقیقت هم وایش فسونک منه بافچم فسونای منه مرامت به حد خشرو هم رسید کش یا سبزی خشرو داره کم سبزش هم نشون چین چوم نی سبز نودیدم به نظرم خشرو بود خلاصه دخترا منه 300 سومون منه اینا سبزی گفتگیم دخترای را ببینین من 300 سومون کدومش در کار ایتونه دخترو مرامت این ایت وچم فسون فیستاش که بو هست ابو این نمودش هسته من نگاه کنین عجیبی بود همش 300 سومونی دخترو اگر اومده نتونین بنویسین استورا دستاف کتون روان میکنه اینو بگلش یا چندن 150 دیدن بگلش 250 سومون این رسید که هوش دخترو مرحمت نویسن باش مدام میفهمونن انا بعد با کالتاش هستم 180 سومون این دخترو این مدلش نوین که هوش مرحمت در کارتون باشد حتما پیش استورا بیاین چی بهتره انتخاب کردن دستاف کتون میکنن من اوایو چه هم اونا پشت این ایشم رس پرادر جای دخترو اکتوهشون اینا 130 سومون توریتسکی همه چیزش هسته ایم رسید کچوی خشرو داره دخترو خریداروش در راه اندیدن خاطی دستیان من مرامت 130 سومونی انام خیل کاردیگانچوی فاسونی ترکی منه انا دخترکو کسانی که انتظار بدن اکثر در جای استورا مرحمت اکثر کلونا به اکثر نمیشه و علاقه همه را عادت کنندگیم اینا چند سمایه 150 چه خوش رو دخترو خالاتوی فاسون برو کشکتی قدرشون 1 متر 150 سومون من مرحمت همش ارزون کردگی استورا ایجاد وای شبنین عروسکو مرحمت 150 سومیده انا خیلی خالات دوی کچوی فاسونا بیاین استورا خریداری کنن اومدن نمیتونن بنویسن دستاف کتون میکنن بزرگ کاروان طرفی تیلو بزرگ 12 دروازه گفتنی بودم 8 دروازه دیم قطار جای استورا اینا نگاه کنن دوی کچوی فاسون دوی کوی خوش رو 150 سومون هم دوی که هم خالات چند نمودش هست دخترو مرامت چه خیلی گفتم اگر نتونن بنویسن دستاف کتون میکنن هم سرخ شانشون ته اینا ببینن چه خوش روی اینا مرامت فاسون وای ما بایی 150 سومون ده مرحمت همه همینو 150 سومون دیدین ای 352 را رزمیر هسته اینا اینو اکثرش 200 کرده بودن انا وای نمیام خوشران دخترو یم 150 سومونش دیگه واریون کای دخترو گیرنده معقولتون میشوه شایمون نمیشوین اینا مرزون کده نه؟ بله 150 اینا وای دایمانی کنده یمینا 150 سومون دخترو نگاه کنن رنگ بر خدمتو و بینن چه ارزون کردگم پلاتا عجیبی بوتای 150 سومون مرامت پیش استورا بیاین دخترو اینا باور کنن حیران کردن پد پیش کورا دخترا کورا نگاه کنن کرتورا فسونی شدن 150 سومون این شایش دخشرو این شایش دخشرو همش 150 سومونی منه این تگرکویم و ایرا بینن دخترو خواهشمندش به حد بسیاره مرحمت همی تگرو را بسیاره میپرسن مرحمت آزی 150 سومونش دگی بیاین از نزدیک ببینن اومدن نمیتونن نویسن دست افکتون میکنن 150 سومون کدومش هم میگیرن 150 سومونی اینا یا هم 150 سومونه و یا برندی زفنار تماشا بینو خوش روی من 150 سومون مرحمت انا بعد اینجا ده بو هست
ایارم 150 کردین و دخترا مرحمت двойкачара хушруги шадиден 150 сомон мана чанд та расветка дора расветкои хушру ҳамин размерош чӣ хела аст дора ай 46 та 50 дора будай диден мана марҳамат беҳад боринас 150 сомон двойкачаи кожа ва ё 100 сомон иқанас тамошобино 100 сомон двойкачаи хушру киртаи баъза дора дрозай остинош бо ай болош безрукавка дора холас беҳад фасонай арзонай ина бинаин чӣ хушру ва 50 сомон духтаро диден оҳиста оҳиста 50 сомон шид марҳамат беҳтарин духтарако биёин ина арзон шудагиай грандиозный акция тамошобинон нигоҳ кунен 350 сомона кирто 200 сомон шид дар ҷои ситора хушругӣ шадиден 200 сомон марҳамат касседа дар корай духтаро 200 сомон размерошон аст и чанд сомай ишам 200 сомон духтаро беҳад сифатҳои хуб доранд баъд ина нигоҳ кунен и цвечам ҳастай бозори корвон тарафи тилло бозор 8 дарвоза дуюм қатор ҷои ситора диден 350 сомонай натуралкои оригинал мана марҳамат 250 сомон шид диден натуралко 250 сомон духтаро успед кунен мана нархи беҳтарин кати ситора ҳозир шумода пешниҳод кардастай натуралкои фасона мана размеро ҳамаш размерои фасона и ситора стили бороша дигар кардани айчи и борои пешинаша ҳамаша арзони арзон додастай марама духтарро биёен 250 сомон натуралка успед кунен духтаро нархи беҳтаринай ё чанд пулай ина ино 200 сомонай аям чандта ранг дора то 6 размер дора марама духтаро омада натонен бинависен дар вакак шумода доставка мекунанд 200 сомон диден ина ин чашми зулайхо натуралка 250 сомон ая ин натуралка духтаро нигоҳ кунен блест дора ина натуралка ё 250 сомон ишам 250 о натуралко ина 200 сомон ина иноша 150 кардагиан духтаро ана баъд ина ё 150 сомон диден духтаро ина марҳамат 150 сомон касседа дар корай пеши ситора биёен мана иқа хушрӯи ва ира бинен духтаро неке камая 100 сомон дудона монда спорт стил иқа хушрӯ духтаро нархи беҳтарин марҳамат биёин ситора ҳамаи чиро арзон кардагиай боварӣ дорум ки маъқултон мешава боқӣ саломат бошен хайртонаварҳои оянда